ассалому алейкум тамошобинони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мекунем имрӯза видеоро аз анамин лосинаҳои турецкии тоза. марҳамат, беҳад хушрӯ. дар ҷо ҳам начосдорош ҳастай, ҳам бе начосош. ина бинед чӣ қадар фасонан. баъд вилӯришам ҳаст. нархҳои ино 170-180 сомонай. видеора ма аз бозори Корвон, тарафи шашум дарвоза, дар тарафи Тиллобозор, таҳхонаи шашум дарвоза, падвали шашум дарвозаи анами бозори Корвон. метавонед бо худтон як маротиба омада бинед. агар касе ки дар Тоҷикистон бошад, анамин лосинора дастрас карда метавонед. инчунин ҳаст дариҷа мхе ваёш поёнош турдоро, ҳам нигиндор ҳастай, ҳам вишвкадор ва ҳам турдорош. дидед чӣ хушрӯ. доставка доран ино. касе ки мисол мехоҳад ки мо доставка кунем, агар киртагиран ҳамроҳшон лосинаям доставка мекунем. касе ки мисол материал мегира, ҳамроҳуш лосинаям доставка карда метавонем. оз дигар чизошам нишон метиҳам. вадалазкои хушрӯ ҳаст инчунин дариҷа. бисёр вадалазкои нағз ки ваям турецкиай ва сангча дора, начос доран. нами вилӯриёш бо азиз хушрӯи лосинаҳора. тоза туркӣ. бинед ҳамаи рангош ҳастан. размерош то 5XL ҳаст. сангошам ҳархелаяй. узорош дар ҳамаш ҳархелай. баъзеош сангош камай, баъзеош бо манжет доран. размерои калонаш бо манжетдорошам ҳастай. ҳам начос, ҳам беначос. чӣ хеле ки гуфтам. инчунин дариҷа намхе наскиҳои туркӣ ҳастай. наскию пинеткиҳои туркӣ ки нархошон 25 сомон, 15 сомон ҳам хелеяй. аз 15 сомон то 25 сомон як ҳами параш. ё ҳамаш чӣ доран, чӣ меган, запах доран. наскиҳои мисол бӯи хушрӯ мекардагиян. дари боло чӣ тавре ки мебинед ва ё вадалазко ё размер доран. ҳамашон начос доран. начоси тунука ки хушрӯ доран. аз так марҳамат дар гиребонош ва дар вайш остинош ҳамхе нигинаяй. баъдана дигариш дипюрай. барои астаги сарафан, астаги курта пӯшидан беҳад хушрӯ.